Салому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдулло ТЖ. Ҳар як нафаре, ки ҳамавақт видеоҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боваримон доред, миннатдорум ай ҳаматон. Дар чандин видеоҳои гузашта, бигем, гуфтем, як видеои пурра карда мефаҳмонем дар масъалаи нафарҳое, ки ай Тоҷикистон омадастиянд, чӣ гуна вазъият дар аэропорт, кадом нафарҳоро депортатсия кардастиянд ва ай кадом сабабҳо гардондастиянд. Ин видео, бигем, дар ҳамин масъала мешавад. Видеоро ҳатман то охирша тамошо кунед, лайк ва подписатсияро бичиқед. Барои паҳншавии видео ва пешравии канали мо беҳад дастгирии хуб мешавад, миннатдор ҳам мешем. Ҳама вақт, бигем, пешаи мавзӯъро сар кардан рекламаомон мешавад. Нафарҳои да билети ҳавопаймо ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре дар кор мешавад, номерҳои мондагимда муроҷиат карда ва ба дили пир харидорӣ карда метонед. Ва нафарҳое, ки дар Россия қарор доред, студенческий билет барои раҳу рӯ, ки тафтиш кунанд, нишон метиҳед, дар база данных ҳаст ва дарсҳо ба тариқи онлайнӣ мегузарад. Ай ҳамин номерҳо, бигем, гирифта метонед беташвиш. Ва сар мекунем мавзӯъро. Дар видеоҳои гузашта фақат мегӯем, ки нафарҳое, ки ай Тоҷикистон омаданен, ба ки ҷо омада ва дар ки ҷо кор кардан, ҷои хобтона аз ёд кунед, бидонед, то ки дар аэропорт саволҳо битанд, саволҳошонда ҷавоб дода тонед, яъне мақсади ба Россия омадантона донед. Бародар муроҷиат мекунад, ки меоя аэропорт, саволаш метиҳанд, ки ба ки ҷо омадӣ, дар ки ҷо кор мекунӣ, ба кадом мақсад омадӣ, ҷавоб додан наметавонад. Ай ҳамин сабаб, бигем, ҳам мегардонанд, ҳам депортатсия мекунанд, ки варақша ма дар Телеграм канал мемонам, Телеграма дар комментария ҳамин видео ссылкаша, ки бидуроем, бинем, бо уҷа сабабҳое ҳаста, ки ба кадом сабабҳо метавонанд гардонанд. Яъне, бигем, ай ин сабаб гардонда метавонанд. Ва чӣ гуна вазъият, бо ма мегӯм, ки охири вақтҳо ай кадом сабабҳо гардондаистиянд. Ва нафарҳое мегӯянд, числои видеоро бигӯен. Ин рӯзи 8 май, мумкин монтаж кунем, пагоҳ 9-да ҳамин видеоро партом. Вақте ки меоянд, чӣ хеле ки аввал да гуфтем, савол бутан, агар дар саволҳо ҷавоб дода натонед, ҳамира сабаб карда депортатсия карда ва гардонда метавонанд. Ай телефон камбудӣ ёванд, метавонанд депортатсия кунанд, гардонанд. Забони русиро надонистан, бале, ай ин сабабам гардондагӣ нафарҳо ҳастанд. Ном, фамилия алишкардагиҳо ва печати фальшивый доштагиҳо. Дар ин масъала нафарҳои гузаштагирам ҳастанд, нафарҳои гардондагӣ, яъне дар аэропорт дар ҳолати маълум шидан метавонанд, ки гардонанд. Вале гузаштагӣ нафарҳо ҳам ҳастанд, ки мо дар аэропортҳое, мега бародар, на паспорт алиш карда будем, гузаштем, ё ки печати фальшивый доштем, гузаштем. Вале дар пурсупос агар маълум кунанд, метавонанд, ки гардонанд. Нафарҳое, ки судебный доранд, яъне дар Тоҷикистон суд шидагиам, бигем, шумода тавсия наметиҳем, шумо билет нагиред. Яъне агар пешам суд шида шиштагӣ бошен, мегардонанд. Ягон нафарра надидем, ки гузашта бошанд. Нафарҳое, ки пеш ҳуҷҷат накарда буданд, метавонанд ин нафарҳорам гардонанд, ки мегӯянд, чи ба граница гузаштем, патент накардем, ё ки чи ба омадем, ҳуҷҷат накардем, рафтем ба Тоҷикистон, 3 моҳ зиёд наистодем, 3 моҳ нашида омадем. Дар ин масъалаҳо мегардонанд ва ҳатто чеҳра маъқул намешавад, гардондаам метавонанд ай сабаб. Ва як чизи дигарам мо ба шумо фаҳмонем, ки нафарҳое, ки омаданиен, масалан мегирем, самолёт меояд, дар аэропорт мефарояд, ҳамаи нафарҳоро манъ карда, паспортҳошонро ҷамъ мекунанд, якта якта ҳамара ай пурсупос гузаронда, баъдан иҷозат метиҳанд барои баромадан, ки баъзеҳош як сутка мебароянд, баъзеҳош саҳар самолёт мефарояд, бегаҳ мебароянд. Ва мешавад ҳолате, ки самолёт меояд, мефарояд, бигем, як саата ҳамаи нафарҳо мебароянд, тафтиш намешавад. Ишам, бигем, бар назар бигирем, ҳастанд ҳаминҷа ҳолатҳое, ки гузаштагӣ нафарҳоам. Ин масъаларо, бигем, иншаллоҳ, ки фаҳмонда тонистем. Ва нафарҳое, ки патент мегирем, ҳаракат кунем, муддати 2 моҳда уведомления кунем, барое ки дар ҳолати уведомления накардан аннулировать мекунанд. Чандин нафарҳо шид роӣ мекунанд, ки смс чон омадагие, ки аз сабаби уведомления накардан аннулировать кардан. Оли бисёриҳо фикр мекунанд, ки трудовой договор надошта бошӣ, уведомления карда намешавад. Не, метавонед ба тариқи фаҳмонданам кортона ё ки гражданский правовой договор қатъӣ. Ман дар комментарии ҳамин видео бояд ссылкаи ютуба мемонам, ки барои уведомления кардан будрои видеоро тамошо кунем ва номерҳошон дар телефон кунем. Иншааллоҳ, ки барои уведомления кардан ёрдам мекунад ва дар ин масъала беаҳамиятӣ накунед. Аз нафарҳое, ки патент дар супориданиен, ҳаракат кунед, экзаменша дар ФМС Сахарова Ё ки ФМСи дар ки ҷое ки супориданӣ боша, ҳамуҷа да супоред. Моро бигем, пеш барои экзамен гуфта будем, вале айни замон ай дигар ҷо экзамен мегирифтагиёра қабул накардаистиям. Фақат ай ФМС худаш бояд бошад. Ва бигем, супоридан, баъзеҳо ай дигар ҷо гирифтан, супоридан, ҳам бигем, патентшон наоданд, ҳам гуфтанд, ки муддати як сол патент дода намешавад. Ин масъалашам бар назар бигире. Ҳамин қадар маълумот бигем дар ин видео. Як нафарам ки як чи хабардор шида боша, фикр мекунам, беҳтаринай. Боқӣ паноҳи Аллоҳ, миннатдорум ай ҳаматон бошем.